Телефон так бикша. Ай, онаш. Иманش گزم نمیدونم. نزن از دیگه. من بچه من ببینم میفهمم که 2 نفر 6 نفر. 10 نفر یک تا لایک. وای قدر. و علیکم اکا علیشیر سازی خوبی؟ کارات سازه اکا؟ نوازیش کم گه اکا. 18 نفر شدیم. گم نیست اکا از را. 18 نفر امکان ما 18 نفر لایک را بزنین التیموس 20 نفر. سلام علیکم برای پرویز کوی بلند. 21 نفر شدیم 15 تا لایک ها لایک ها را بزنیم که هم دیگه برادران بدرویم. باز خسته نباشه گرم نیست اکا منصور. گاب نیست اکا علیشیر. هم 21 نفریم همه کسا لایک بزنین. Бо акай Нурулло сар кна хонданам. Лайк бесумай, ами гуфти акай Алишер вори, лайк бесумай, ами лайк ҳамонданаш чия? 23 нафар. Салому алейкум бародарон. Салому алейкум бародарои гиромӣ. Хай ягон хатогӣ боша бахшиши, хай мо дар хизмати шумо. Ҳами чизе ки шумо мисол талаб мекунем ё ки мегӯем бихон, мо ҳамон чизи медонистагимона мехонем, намедонистагимона намедонем. Барои ҳамон хай ҳар кас барои як и ӯ буги мега хеле чӣ нест айда. Барои як шеъри як мисол чиза азёд кардан ям хеле мушкил бародаро. Ҳар касе бифаҳма. Як гапа дина меганад ё бега меганад, ба сара фуромӯш мекунӣ. Мо ҳам хай ака худтон бачаҳои мисол ҳар як одам бояд ай худаш хулоса бибарад ки мисол чӣ хел ҳамин бояд азёд кардан ё ки ягон чи азёд кардан чӣ хеле. Барои ҳамун ай худо нигаҳбонтон боша. Ягон чизе ки чӣ боша агар мо дар хизмати шумо. Қадим бародар Муҳаммадҷон. Гап нест акай Мансур. Амҷа акай мега ино ма саломаш бугу. Салом алейкум. Акай Мансур. Як байди ғарибӣ бихон ака. Не ай воса як акай. Акай қадрдон. Як байди ғарибӣ бихон ака. 18 лайк барои суҳои модар. Ама сада ака. Ҷамшед ман ака мухлиси шумо ба пеш. Кадоми мухлиси акай Нурулло ам 30 нафарем 20 лайк, ам 10 лайки дигар амонен акай Нурулло сар кна хондана. Ай ғарибӣ сар кна. Беҳтарин мешавад. Гап нест акай Мансур. Байди ғарибӣ зинда боши акам беҳтарин. Ба худо овози хуб дорӣ. Гап нест акай Ҳасан. Як байди ғарибӣ биди ака. Ай ғарибӣ сарш кан. На акай Мансур гапи худат ака. Байди ғарибӣ гуфтӣ на байди ғарибӣ. Ғарибӣ омадам ман ғарибам, э ба дарди дилам мегӯям табибам. Ба ҳар ҷо қисматам бошад насибам, о бигӯям дод бедод ай ғарибӣ. Кӯчаи сахт аст, э ман саргашта мегардам, о ризоги ҳақ чунин бошад, ба марги худ ризо гаштам. Дареғо сад дареғо дар ҷавонӣ ман дилозорам. Ғарибӣ кӯи сахт аст бародар, о гапи сахти касе монанди ханҷар. Бигӯям дод бедод ай ғарибӣ, дареғо сад дареғо дар ҷавонӣ ман дилозорам. Дареғо сад дареғо дар ҷавонӣ ман о дилозорам. 40 нафарем бародаро, 20 лайк. Кадоме ки намефаҳма лайк монира, ҳаминҷа X бромаге, ҳамун X да меҷиқӣ лайк ҳам мемонӣ, бо открит меҷиқӣ, ҳамун ҷои сообщениё медроя. Ку ҳама каса бизанен лайкҳоро. Юнус ТВ ба пеш, овозат хаста набоша, брат. Гап нест, ака Юнус. Эҳ, боши зинда. Гап нест, ака Алишер, корот созе, ака, хубай. На 35 нафар шидем, 26 та лайк бизанен. Амо ҳама каса лайкҳоро бизанем, бо дига бародароам бидроя, бо хуб мешавад, а бародаро. 30 та шид, куя зури дига бизанен. Чӣ байдира мехоҳен, ҳаминҷа нависондан бигирен, мо хондан мегирем. Кадомиш ки бисёртар биромад, мо амура акай Нурулло мехонам. Бахча чӣ хеле. Эҳ, боши зинда. Гап нест, ака Алишер. Ака, акада чой гарм овардем? Не, янека на, акара ая туй гирифтем, овардем. Хонада намешинен. Раҳмат, акай Карим. Рости гап, хонаи акай Нурулло да будема, уҷа антенна нест, агар не, ҳамуҷада мекардем. Э бача, ҳамин лайк монен, хела қинай ки зоратон мекунанд шерои нар. Салом, овоз хаста набоша, ака. Илоҷаш бошад, як байт барои модарон. Гап нест, Дӯстмурод. Ватан модар. Дар ки ҷоен? Дилсӯзи муҳоҷир дар Муминавод. Исмоил Гулов, овоз хаста нашавад, брат. Гап нестай. Ба инсофан мемонанд лайкора. Гап нестай, акай Алишер, биқаб лайка. Гап нестай, акай Дӯстмурод. Тағоев Намозалӣ, гап нестай, ака. 50 нафар шидем, 30 та лайкай. Гуфтум ку, кадоме ки намефаҳмай, нама бояд телефони дига хондестан. Нигоҳ кунем, бародаро, инҷада икс биромагиай, ина ҳами икс ҳамеҷиқи лайк ҳамемонӣ, бо открыть меҷиқи, медроя. Боши пешравӣ, Дилсӯзи муҳоҷир. Гап нест. Ку чӣ байда бихона? Байди модар, байди модар бисёртар гуфтестанд. 100 та лайк мемонем, брат. Гап нест, ака Исмоил. Як даруни хона намебариш охи, дар даруни мошин неучин. Акай Суроб, рости гап, мо дар Муминаводем, дар Муминавод, дар ҷои акай Нуруллошон антенна вообще кор намекунад. О, ҷои мо дар камкам слабый хелай. Ин районда бо тоза, барои ҳам хагони хона намешинему мезанем, вала мешинем, баъд як. Чӣ гапай, ватанода, ака? Ҳама 100%. Некбахт бобои Файза, салом. Гап нест, шери нар бихон, лайкҳо омадан мегирад. Садриддин Назаров, саломат бош, брати. Гап нест, акай Садриддин. Не бор барои падарон охи бо. Гап нест, акай Рустам, на барои падар якта байди падар бихон, ака. Гап нест, хата набошен, як байд барои бародар бихон. Рози Айбон Сафаров мехонад. Шабҳо ҳама шаб насиҳатам дод падаре: е, ба кӯчаи нокасон ту ҳаргиз нагузар. Гар мегузари, пагоҳтар аз шом гузаре, оҳ, зоеҳ накунӣ, э, зоеҳ накунӣ насиҳатам, ҷони падар. Э, дӯст медорад падар фарзанди боодобро, мениҳад бо чашми худ он гавҳари ноёбро. Э, қадри пиронро бидон, ай ҷавоният маноз, зон ки пиронӣ. Э, зон ки пирон ҷоми ҷавонӣ дидан. Бар падар ҳаргиз наёвар сархами ҷони писар, ҳар падар дорад умедӣ, ҳар падар дорад умедӣ, сарбаландӣ аз писар. Ҳар падар дорад умеди сарбаландӣ аз писар, ҳар ки роҳи падар берунӣ агар пои худ, умри худ барбод созаде, оҳ ӯ наёбад ҷои худ. Аз падар рухсат нагирӣ, сад пушаймон мешавӣ, дар қарини зиндагонӣ те хору ҳайрон мешавӣ. Дар қарини зиндагонӣ те о хору ҳайрон мешавӣ. Гап нест ака. Сабринаҷон, Сабрина, кира гуфтестай хулиган? Туғри ака Алишеру хелиоша аҳамият нате ака, 100%. Ам хели одамоша заблокировать кардам биги ака. Дуруға як. Гап нест акай хулиган, раҳмат барои гапот. Чориев барои бачаҳои кӯчаи Душанбе бихон. Гап нест акам, тарак дам бигира бо мехона. Салом алейкум, братан. Как дела у тебя? Дай бог тебя здоровья. Санкт-Петербург, привет. Гап нест акай Султонбек. Як ҷаҳон ташаккур. Гап нест акай Дусмурод. Якта хеле хеле марғоша илтимос блок мон. Гап нест, ҳоз мебинем идоф нависон блокш мекунем ака. Акай Рустам. Гап нест. Нависондан мегирам. Чизи форас ёзан. Ҳар кас ҳар хела, ин дунёда чандин одамо. Гап нест. Ами лайкҳоро ҳама каса бимонен, лайкҳоро бимонен ки дигар бародароам бидроянд. Ҳамаи намуд байда мехона акай Нурулло барои шумо. Ана салом ами акай куҷоя суруд суруд ака интизорем. И ака ай Муминаода ака. Иҷа ҷои харо нест. Аккурат мекунӣ? Гап нест ака Алишер. Братан родной, потому что вы самый лучший братан. Дай бог вам. Гап нест акай Султонбек. И тағаи худам шери нарай. Гап нест акай Рустам. Як байд ай Носир Сафаров бигӣ. Як байд ай Носир Сафаров. Мешиносӣ акай Носира? Акай Носира рости гап намешиносам. Оли байдоша мемонем гӯш куна, баъд дофи дига эфир монда мехонам. Ҳамшаҳрӣ бихон. Гап нестай. Паданалат хулиган айба намедонӣ оча ҳақорат мекунӣ айба. Аҳамият натен акай Маҳмадшариф. Коми чизе менависа аҳамият нате, ҳар кас ҳар хела. Гап нест акай. Як аз мастаям хел душмон мекунад, як аз як бор пеши Қулуқбозор барем. Аммо акай Ҳофиз да якта карта мон як суми Опел ёрдамаш кунем. Охирина бародаро, ман шумо да мефаҳмонам. Шумо мегӯед не, ба номи худаш боша. Ба номи худаш охи наметавона картаҳои када. Паспортча ҳолиам гирифтагӣ нест. Агар не, на паспортча бигира, ман як рӯзда карташа ҳуй мекунам. Як рӯзда. Мада дар кор нест Опел. Ман Опел дар кор боша. Бача мехарам, шукронаи худо. Мада Опел дар кор нест. Биги дега акай Нурулло, гап нест акай Алишер. Акай Алишер да салом. Ман мошинчиро мебинам, шофёрро худам зиқ мешавам. Бароям зимистон. Акай Алишер да як салом бирасон. Алишери шурӯбодӣ на? Не, иҷа ключ додагем ку, ҳар эфир да менависем ку. Акай Алишер. Ай Алишерҷон, гап нест, худо да саломат бошед, зинда бошед. Мехона, бухона. Хай Акай Нурулло барои ғарибо мо мефорам, мехоҳем ки дидори шуморо бинем. Хай, насиб бошад, мебинем иншолло. Ку ба ку намераса, одам ба одам мераса. Иншолло ки мебинем. Саломат бошед. Ташаккури зиёд барои ёрдамат, барои суханои хубат. Ҳамин сухани хуб хуб, сухани бад бад. Али Холов, шери нар бошӣ, гап нест, ака Али. 80 нафарем, 50 та лайк ай. Амура 80 та кунен. Ана Баҳриддин Холиқовай мужик бихон, ай номи шерои Нуробод. Ма падаркаш мекунам пела. Гап нест, ака Бурҳониддин. Як та ай модар мега бихонам. Як байди модар бига, ака. Ҷои Салом алейкум, бародар, лайка биги. Рустам Муродов, саломат бошӣ, ака Нурулло, гап нест. Худованд шуморо умри дароз диҳад, гап нест. Ки бешинам, э олуча бугум, э аз рафтани ту дига кира оча бугум, э ма оча гӯё зи доманат мегаштаме, э ма оча гӯё зи доманат мегаштам, э баъд аз сари ту дига кира оча бугум, очаи лахти ҷигарам, афсӯс нести дар барам, кош дарои айдарам боз матра оча бугум, сарсари ҳар кӯча бугуме. Очаи ҷон, ягон ягон ёдам ки хокистари кӯчат кишидум бодам ки эгар бад бошиме, лаънатои дунё ба сараме, огар нек бошиме, ягон ягон ёдам кун, э очаи ҷон, э очаи ҷони, э очаи ҷон, гирди дастархонат мо ҷамъ шавем ҷумла фарзандонат, мо ҷамъ шавем, хотира ки ҷамъ шаваде, э дарде бишавад ӯ пораҳои ҷонат, э очаи ҷон, очаи ҷонӣ. Жура овоз, хаста набошӣ, зинда бошӣ, амма гап неста. Лайк камай ку. Саломат бошӣ, беҳтарин бародар, овози хуб, фақат бо дутор як мусиқӣ дуру навоз, овози дутор беҳад. Гап нест, акаи Оибек Расулов, мехонам дуру дароз шав, шери нар, зинда бошӣ. Гап нест, акаи Далер. Хулиган даҳан тараф. Салому алайк, раҳмат, саломат боша. Салом ай ғарибӣ ба ҳаматон, зинда бошем. Гап нест, акаи Рустам. Салому алайкум ай Казахстан. Ва алайкум ассалом. Наврӯз Вайсов, салом алайкум. Нурбек бошӣ. Гап нест. 80 нафарему, 60 лайк. 85 нафарем, 60 лайк, ҳамун лайкҳоро ку бимонем. Бироварди. Гап нестай, акай Абдуллаи Самарқанд, гап нестай. Ҳамин лайкмонӣ қинай, ако. Намедонам, 100 нафар шидем, 70 лайкай. Ҳамин лайкмонӣ қинай, ако, гап нестай. Хаям янам як бахашка ой бишгем бахду ма. Не барои Тағои имя, фамилия. Салом, акай Нурулло, суруди модар хон, мо бачаҳои московский. Гап нестай. Суруди фарзанди падара бихон, ки дилам тар шавад. Суруди фарзанди остак мегӯяд. Сабринаҷон, суруд хондан биги, одамо бисёр мешавад. Ҳам суруди фарзанди падара биги. 103 нафарем, 70 лайк. Ку 110 нафар шидем, бимонед лайкҳоро, бародаро, илтимос. Илтимос кестам, 120 нафар шидем. Дунё ба мисоли тири партофтанист, э одам ба мисоли чизи ноёфтанист. Ҳар чиз ки талаб куние биёбӣ дар ҷаҳон, э фарзанди падаре меваи наёфтанист. Афсӯс, ки ёри бовафо гум кардуме, э дар айни шиновариме гузар гум кардуме. Дар айни шиноварим гузар гум нашид, э фарзанди падар лахти ҷигар гум кардум. Э дар айни шиноварим гузар гум нашид, э фарзанди падар лахти ҷигар гум кардум. Ҷоне ҳай. Э гап нестай. Мувофиқи талаб якам якта маэстро, бачаҳои лави ҷар. Ҳазорон бор раҳмат, акай Нурулло. Салом, дар куҷоем? Дар Муминавод. Акао лайкҳоро монанд, мухлисош дуроя мондагиш. Лайкҳоро монанд, мухлисош дуроя. Телефонам ҷунбид. Озина бо ҳамаи намуча. Салом бар акай Нурулло, як байди модар баҳри ғарибон. Ватанам нишон те, ака. Ватана, рости гап, як ҷойда ҳастем, гарени бад торикай, бародаро, бахшиш. Ҳозир ана лампочка ҳама киштагиай, баъд чи ай? Чӣ ном дорад, торики бадай наметова, мо ай район дуртаракем. 123 нафар шидем, 100 лайка, 130 нафар шидем, 100 лайка. 30 нафари дига ҳам лайкҳоро қинестай ку монданашам ку ҳама каса ку бимонен. Иҷо гирехт. Иҷо ҳамин ҷай ҳозир меояд. Михаил Назаров ягон ҷо нагирехтай. Барои бобои дона. Охи намедонам, барои ҳар кас не, фақат модар, ғарибӣ, падар, фарзанди падар ҳамхеле байдо буген мехона, бародаро. Саломат бошӣ додар. Комилов Саъдӣ, гап нестай. Салом, ака. Акаҷоно, як суруди ғарибӣ хон. Гап нестай, нози акай Нурулло меояд, мехонам. Ака пага рӯзи дига бизай. Бизда нестем, зиқ шидем. Акаҷоно, ба худо ака байди модар бихон. Гап нест, ин ози мехонам. Байди фарзанди падар бихон, акаҷон, акаҷон. Ози байди фарзанди падара хондаку камтарак назар бикунен, ам байди фарзанди падара хондагиай. 140 нафарема, 100 та лайк ку, ҳама каса ҳамро бизанен, 140 та лайкш кунен. Комило Саъдӣ бихон бугӯ. Ози бесак биёя мехонам. 140 та лайкш кунен, ози бо зури бад мешавад. Барадатиҷи ака гиҷодай ҳозир? Я берун биромад, ози медроям. Салом алейкум, шери нари Муъминобод. Во алейкум ба салом. Лично ман лайк мондам. Гап нестай, лайк мондӣ, раҳмати калон, акаи Хоҷа Муъмин. Намонуш брат бирава, илтимос ба акаи Нулло як байди модар баҳри ғарибон. Гап нестай, акаи Муслим Мирзоев. Ози мия мехонам. Кубин гирг бурдуш? Не, не, гирг набурдуш, ҳамин ҷай. Бо пасткай. Бо пасткай бисёр накунам. Дар торикӣ гиҷо шид? Дар торикӣ наве то вақтҳои фарома гирён кунам. Ҳамин ҷо дай, ози инам мегӯям. Салом шербача, ай шаҳри Иркутск ягон байди ғарибӣ илтимос. Гап нест, ози ғарибӣ мехона. Якта барои Дониёр хона. Охи хеле Дониёр хона. Дониёр хона. Ях мекунӣ. Ҳаминҷа як ака медонӣ мега чия ку? Байдое ки дрозан ку? Ча дроза? На, ӯ рубоиётай чия дроз мехонӣ ку? Номша навиштаям ака. Чӣ? Ҳамон номша навиштаям? Не, муна ӯ хонди ку 20 минут буд. Охи дар бораи чия ӯ? Ози бинависонед дар бораи чия? Кадомай? Барои пайғамбар, барои мисол. Бихоне, ози ина мехона. Сос. Мехоҳӣ барои чия охи бигӯ? Не, не. Ака як суруди ғарибӣ хон, мо бачаҳои московский лайкҳо ҳамаш ай мо ҳай. Як суруди ғарибӣ барои ҳам бачаҳои московскийра бигӣ ки айнами саршавиш гуфтестанд. 160 нафарем, 120 та лайк, 170 нафар шидем. 50 та лайки дига кам айку монем. Ки омадам Фархор мерам, қатиёр омадам, беёр мерам. Ҳама бо ёди худ дастош ба гардан, о ки сиҳат омадам, бемор мерам. Ки сиҳат омадам, бемор мерам. Эй модари дилсӯз, надорӣ хабари ман. Э гуфти ту накардаме, чӣ омад ба сари ман? Дар шаҳри мусофир накишӣ ҳеҷ ҷавонро, оё ки канад гур, ки дузад кафани ман? Оё ки канад қабре, ки дузад кафани ман? Ака ҷо боша. Якай Муминобода. Салом бачаҳои Шӯрободро қабул кун. Бо як суруди модар лайка бигир. Акай Нурулло байди бемор шидум, хума табибӣ рафтум, бихон, илтимос ака. Гап нест, ҳозиам байда мехонам. Салом, салом дорам. Ғам бачаҳо якта бихон, илтимос, боз илтимос, 2 сол шид дар ғарибиам. Ҳей, 2 сол шида, 2 сол шида. Ман худам 3 сол истодагиам. 3 сол. Гап нест ака. Ака човандозӣ хонша. Човандозӣ мега як рез бигира. Як рез бигира. Чӣ? Хонда бихонада ку барои ҳама чӣ буд. Дар рези 10 минута буд, 8 минута буд. Рафтам ба ғарибиҳо, ғарибӣ кардаме. Се козаи битақа ширин кардаме. Се козаи битақ ширин нашид. О бемор будаме, хидмат табибӣ рафтум. Табибӣ рафтум. Ай кум дар бандай, тура ғами ки мара ғами фарзандай. Мардумо мега фарзанд чӣ кора меояе? Эй лаҳзати умриё дами фарзандай. Мардумо мега фарзанд чӣ кора меоя? Эй лаззати умри одами фарзандай. Ай бечора касе ки бе бародар боша, дар рӯи замин чун мурғи бепар боша. Дома пур зар кунӣ, додар бихарӣ, эй додари зар харид, чӣ додар бошад? Чӣ додар боша? Мекунем ёди Худованди вадуд, ӯ Худое ки моро ҳаст набуд. Чашм ба дунёи ҳастӣ бикишуд. Пас чаро ёди Худоро накунем? Пас чаро ёди Худоро накунем? Ай меҳрубонаю барои ҳама кас, беризогиаш наҷум ба сари хас. Месиҳа ризқи ҳама мору магар, пас чаро ёди Ай меҳрубон ризқи калон додай маро чашми бинову забон додай маро даст бозуи равон додай маро пас чаро ёди худоро накунем ай номи покада дилу ҷони манай и ҷаҳон дурӯза даврони манай номи покада дилу ҷони манай и ҷаҳон дурӯза даврони манай э марг дар банди гиребони манай пас чаро ёди худоро накунем пас чаро ёди худоро накунем ай Э гап нест ака. Саломат бошӣ Нуруллои Кӯҳистонӣ. Гап нест акаи Аслиддин. Рост ака. Акаи Нурулло гап нест шери нар айнои бачаҳои оби гарм. Гап нест. Илтимос акаи Нурулло 10 сол шуд дар ватан набудем. Як байди ғарибӣ аз шаҳри Иркутск. Ассалому алайкум ҳамакаса. Гап нест. Камтарак дам бигирӣ акаи Нурулло. Раҳмат барои бачаҳои московский боши шери нар. Садқа брат. Номи Насриддин Умед. Гап нест имя фамилия. Атаҷон барои ғарибо як мехондӣ илтимос. Як д номаш нестай. Бафкун бачата. Атаҷон барои ғарибӣ як мехондӣ илтимос. Бигӣ хай барои бачат. Бача акай Нурулло ҳам дар ғарибия. Ина барои бачааш ина як байди ғарибӣ мехонад. Э афсӯс ки пои нозукум дар бандай э афсӯс ки пои нозукум дар бандай э ту рағами ки мара ғами фарзандай э ту рағами кие мара ғами давлаталие мардумо мегӯянд фарзанд чӣ корит меояд ой лаззати умри одами фарзандай мардумо мегӯянд фарзанд чӣ корит меояд эй лаззати умри одами фарзандай эй лаззати умри одами фарзандай майли давлаталҷон 151 нафар суруди модар илтимос. Э боши гап нест Дима Акбар Урохов. Кия Дима? Бачата? Ки? Чӣ гуфт? Э боши. Салом алейкум аз шаҳри Екатеринбург барои бачаҳои қумсангир якта бихон илтимос. Бародарон ман ҳаматонда як чиза мерасонам. Мехоҳем ки ҳар рӯз бо акаи Нурулло мо эфир кунем. Ҳар рӯз соати 10. Ҳама каса куб нависонен. Мехоҳен ё не? Ака як суруди падар бихон. Алиакбар Саидов. Гап нестай. Ҳо ҳо ҳо. Бале ҳо ҳо ҳо. Э дамиштен ака. Бале ҳо. Як кор. Ана агар ки бихоҳем ки мо ҳар рӯз қатъи акай Нурулло эфир кунем, на 170 нафар мо рози тамошо кардесай. Шумо як кор мекунед, шумо мора дастгирӣ мекунед, мо шуморо чихелӣ. Мо вақте ки видео мепартоем дар YouTube, дар ҳамин канали Восе ТВ видео мепартоем, агар ки ина мо пага видео мепартоем, пага видео мепартоем, агар ки дар як рӯз 500 та лайк гирифт, 500 та лайк гирифт, мо ҳар рӯз қатъи акаи Нурулло эфир мекунем. Барои чи 500 та лайки? Ами шумо мора дастгирӣ кунед, мо гапҳои шуморо ҳамаша гӯш мекунем. 500 та лайк, 500 та лайк гирифт, ай 1000 просмотр зиёд мешава, бихой нахой. Барое ки камтарак ютубам ғалтидагия, даход нест. Мо ай даход монда, ана расходмон бисёртар шидагия бародаро. Мо ягон чи даход намебинем. Даходи мо фақат ами шумо ами лайкҳоро монен. Лайкҳо ки бисёр кишид, аму видеои мора мехезонад. Ами иншоалло ки шумо ина мо пага видео мепартоем, мебинем чанд та лайк мешава. 170 нафар мара тамошо кардесай. Номерои акара парто. Ози номерои акарам ни мепартом. Ина 180 нафар шудем. Ами дар як рӯз навори мо 500 та лайк гирифт ку, мо ами акай Нуруллоро меёрем давосе, қилфш мекунем, наемонемш ягон ҷо бирава. Ҳар рӯз ай соати 10:00 ба 2 эфир мекунем. Агар ки шумо бихоҳед. Кани як суруди модар лайк. Гап нест ака, тағай Гадоев, гап нест ака. Анам хеле бародаро. Барое ки любой кас агар ки ами кора бикуна, номерои акай Нурулло 918 27 04 38. Кадомида дар кор ай? 918 27 04 38. 175 нафар. Ами вақте ки шумо ҳама каса лайкҳоро монден, дига одамо ҳам ами даромадан лайкҳоро мемонанд. Не ки вақте ки лайк кам шид, дига одамо ҳам намемонанд лайк. Ами дар як рӯз 500 та лайк бигира, мо кори мекунем, ҳар рӯз қатъи акаи Нурулло эфир мекунем. Ам хел аст ака? Ам вақте ки шумо ҳам дастгирӣ кардем ку бачо, мо ҳам не ҳама каса ами акаи Нуруллоро ман худам дастгириш мекунам. Ман ина ба худо қасам, ай даходум да мара расходум камтарак бисёртар шидагия бародаро. Мо ягон чи даход надидестем. Гап задам биги қайд бародаро, як навозишон ку. Не, гап нест, як навозишон ку. Мо барои ҳамин ғарибиё мехонем, барои ғарибо. Мо хеле даркорем. Ҳамин сад чӣ дошта боши, сера ҳама дунё бефоида мегзараву. Хай ҳамин як дидаву рӯи як намин навозиши як вақт хушӣ мемонад. Ҳаминҷа қатъия кард Нурулло шидаги чак-чак. Бародаро чӣ байд мехоҳанд, мо амура мехонем. Ака Нурулло суруди човандоз аст. Суруди човандоз ку? Суруд ака? Суруд ака Алишер аст. Суруди човандоз мехонем. Ака Алишер барои худат суруди човандоз. خوشی زینجir çılbırgı suyu kara kamçın kün. Da خوشی زین çılbırgı suyu kara kamçın kün. Ey alo az pisaman nozad binozam. Ey bayoli gandalat şonad bisozam. Ey agarim şamaro боё расонӣ, тилоро об кунам нарад бисозам. Тилоро об кунам нарад бисозам. Алишери чамандоз биза биги чанг бидоз. Алишери човандоз биза буги чанд бидоз дахошизи чилмир кун сӯи қара қамчӣ кун дахошизи чилмир кун э сӯи қара қамчӣ кун қамчӣ ки чо бугу қамчӣ ки чо бугу Алишери човандоз ишоро буди я гуфти ака Алишер ова Ашурободай. Тағои боши зинда гап нест ака Алишер. Салом ака барои Ҷамаи Рафӣ човандоз бихон. Ҷамаи Рафӣ. Тагим шуморо тамошо дорем. Як суруд хоҳиш кардан суруд модарам нест. Модарам нест. Барои модарам нест мега. Мо Он Ҷамаи Рафӣ чӣ гуфт? Ҷамаи Рафӣ. Ки? Ҷамаи Рафӣ. Барои Ҷамаи Рафӣ. Барои човандоз барои Ҷамаи Рафӣ бихон. Гам нест Ҷамаи Рафӣ, гам нест. Мо медонем. Ман додари акаи Исроилам. Ҳамун суруди модар чӣ шид? Акбар Уроков. Як суруди модар бугӣ ки ҳами акаи Акбар бисёри бад гуфтеса. Агар суруди модар айна сеюм бор ай мехона акаи Нурулло. Хай барои модар ҳам модар ҳамада модар. Аввал Худо баъд модар. Тифл модам ай ту модаре рӯи ту дар ёд нест. Қомати ту чашми ту абрӯи ту дар ёд нест. Дар суроғат мезанам худро ба ҳар як кӯдаст. Чунки то имрӯз модаре кӯҳи ту дар ёд нест. Рафтам аз занҳои пирӣ деҳа кардам ҷустуҷӯ рафта бо санги мазори ту нагуфтам эй рафта бо санги мазори ту намудам гуфтугӯ гӯш кардам ҷунбиши ҳар як шохи дарахт бо гиёву сабзаҳои дашт гаштам рӯбарӯ эй озурдагӣ зи ғам набинӣ гӯё зи шаҳр шаҳи заминӣ болотари ай моҳу ситорае бо модар агар таҳам нишинӣ. Шави зи ғам саросар бо ҷаннатиён шави баробар аз ҷурму гунаҳ шави мубаррое гар саҷда кунӣ ба сӯи модар. Фармони дилат раво бигардад фардои ту пурсафо бигардад бемор гарад худо бигардад о модар зи ту гар ризо бигардад. Бемор гарад худо бигардад эй модар зи ту гар ризо бигардад. Гап нест. Таға ҳамун суруди падара бихон бугӯш. Гап нест Али Акбар баъд ин ҳамин суруди падара мехона як кам тарак акай Нурлоам дам бигира барои шалпаш нав грипп ҳуй дадаги акай Нурло рахича. Фирӯзҷони Саидислом, хуш ба ҳола ҷонам Рафи Ҷамайра. Хуш ба ҳола Ҷамаи Рафӣ бихон барои Ҷамаи Рафӣ ака. Ҷамаи Рафӣ ака. Акара дамаш тенохи гап нест ака. Алишер камтар як дам бигира барои Қумсангир. Қумсангир Ҷамаи Рафӣ гап нест. Ман гуфтам ки дар бизи Қулулу даст партофти ку омади Ҷамаи Рафӣ. Ман додари акаи Исроил мо ва Исроил Човандоз агар бишносиш. Гап нест. Додари ҳамон акаи Исроил раҳматӣ. 124 нафар, 121 нафар. Мехонем иншоалло. Биё ягон биз ҳамин бабона ягон биз биё як хона меҳмонот бигирем охе. Ку бинависонем бо чӣ байт? Нависондаам бигирем шумо. Қумсангира фаромӯш накунем. Гап нест ака Юсуф. Мага брат барои восе як суруд бихона. Гап нест барои восе озӣ мехона. Ана гап нест лайк. Гап нест ака Акбар. 130 нафарем. Одамое ки нав даромадагия лайкҳоро бимонанд. Алиакбар аму суруди падара бихон бугӯш. Камтар дам нагира ака Алиакбар. Камтарак дам бигира суруди падара мехона. Як камтарак. Бачаҳои салом алейк барои модар бихона. Барои модарро сига бародарҷон 5та байт хондагиай. Камтарак ами эфири моро қафо матат кунен. Ҳастаёзи ами ахирон байдиш байди модар буд. А бача барои саричашма илтимос барои Қумсангир ҷон. Якта байди ози падар гуфтана. Байди падар, баъд байди восе. Якта байди падар биги ака, баъд барои восе. Барои восе ба фикрам бачаҳои хунмонаи барои восе мегӯянд. Касе бо қадри оҳан мерасаде сӯзи ҷигар дорад. Сиябахти зи маргӣ нобаҳангоми падар дорад. Ва ё ай рӯи дунё гум намудан модари ғамхор, зи сӯзу нолаву фарёду ғам сӯзе ба сар дорад. Меридини ҷон карди талаб дӯсти ҷони ман, бари падари ту чун ду марсия хонаман. Бенависам месароям бари теам замин, менигорам аз фитн дар сафа бо ҳарфи зарин. Будиян дар зиндагӣ хушрӯзиву болонишин, э раҳмати ҳотами той дӯст дӯстон фатҳи дин. Будиян дар зиндагӣ хушрӯзиву болонишин, раҳмати ҳотами той дӯст дӯстон фатҳи дин. Тоҷи сару нони ба сарам мӯътабарам рафт, ай дори ҷон қиблагаҳам аз назарам рафт. Хуни ӯ ба рагҳои танам гарчи равонад, ай дори ҷон чогире бо падарам рафт. Хуни ӯ ба рагҳои танам гарчи равонад, ай дори ҷон чогире бо падарам рафт. Ай дори ҷон қиблагам ай назарам рафт ай дар байни ҳама халқи худо хонаву зар дошт як хона пирай ганҷи худо лахти ҷигар дошт ӯ марди наку бузу худо тарсу ба тақво шукронаи ҳастӣ ба ҷаҳон шому саҳар дошт айдори ҷо қиблагам ай назарам рафт айдори ҷаҳо қиблагам ай назарам рафт ай гап нест ака дар зинда бошӣ ака овозат хаста набоша гап нест Беҳрӯз барои шербачаҳои ғарм илтимос э бошӣ номардӣ нашава барои шербачаҳои қумсангир бихонам барои чӣ бачаҳои худтонда мехонем барои бачаҳои қумсангир намехонем номардӣ накунед охир баъди восе барои бачаҳои қумсангир мехонам ҳаминҷа мегирад барои қумсангир бо худаш мегӯяд ошинохтум хаста набоша ака бихон хай овоз хаста набошад барои бачаҳои қубодиён Саид Маҳмадов салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ саломат боша овозтон хаста набошад зинда бошӣ Сурик овоз хаста набоша шӯи амам овоз хаста набошад шӯи амам Сафар Азимов ғарм бигӣ барои Восеҷон гап нест шери нар салом акаҷон сураи фотиҳаро хон пожалуйста спасибо гап нест ака 120 нафар кадоме ки нав даромадагӣ ҳам лайкҳоро бимонанд овози ширин ова на самом деле акаи Нурулло овози ширин дорад шумо панҷа фуромӯш кардем не фуромӯш накардем барои Муъминобод гап нест ин ози барои Восе мехонам Саид Бурдиев якта суруди модар барои тамоми бемодарои толӣ зинда бошӣ акаи Нурулло лайк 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 якта барои Восе бихон бо мактаби яга бигӣ кадоме ҳаста ҳаминҷа Беҳрӯз ба фикрам ки ҳам мактаби як ман мактаби як хондагиам дар Восе бигӣ ку барои Восе хай байниш да бигӣ мактаби як چشمی مادری پیری هممان برای سلام به مادری پیر ما رسانه نگهبانی همه ما фақат Парвардигорай. Э нигаҳбони ҳамамон фақат Парвардигорай. Ман садқаи пичаи сафеди модаре, қурбони садоям залебан модаре. Ман садқаи чашми ба умедам модарӣ, ман садқаи дасти бар гибедан модар, ман садқаи дасти бар гибедан модарӣ. Модар дигарай, сӯзиши модар дигарай, дамера муҳаббати модар дигарай. Модар бимирад, падар пияндар гардадӣ, рӯзи сияи фарзанд сиятар гардад, рӯзи сияи фарзанд сиятар гардад. Хидмат дор мекашам, агар дар бораи панҷ нахонӣ, фаҳмидӣ ё на? Хидмат дор дамекашам, мега агар дар бораи панҷ нахонӣ. Гап нест, акай Ҷамшед, инам ёзи барои панҷ мехонам. Муҳаммад, ту дани гап надорум ки хоҳишмона рад накардӣ. Гап нест, ай Беҳрӯзҷон. Чашм ба роҳат интизор аст модарам, хон модарам, дилам барҳад беқарор аст модарам, хон модарам. Барои бачаҳои Абдураҳмони Ҷомӣ бихон, брат, 60 нафар ай Украина тамошо дорем. Гап нест, ай. Салом, акай Нурулло, барои сағирабачаҳо. Гап нест, ай. Ҳа бугу бача. Як ҳама як гурӯҳ мардуми қумсангир кора ман кардем, эфир тамошо дорем. Гап нест, якта барои қумсангир бигӣ ки барои қумсангир барои панҷ бигӣ ки ӯ барои панҷиш мега хидмат дор дамекашм. Барои қумсангир, ай қумсангир бигӣ то панҷа. Барои момандиён бихон барои Хисро. Барои Хисро. Ай Муминобод, акай Нурулло, номерош 918 27 04 38. Ай қумсангир то ба панҷ хеле роҳае, ду чашмие ҳамаи хеши табор ба роҳае. Салом ба ҳамаи хеши табор расонене, нигаҳбони ҳамамон фақат Парвардигорай ҷоне. Чӣ кунам, ду чашми сарам хоб надорад, чӣ кунам, ду чашми сарам рои тира менигаране, То меоӣ ҷавра сарам мегзарад ҷоне. Чашми сарам раи тира менигаране, о то меоӣ ҷабра сарам мегзарад ёрӣ. Гап нест ака, гап нест ака, ака. Э боши зинда, гап нест ака Алишер. Биё бас кун бародар. Чӣ? Чӣ? Балам бихон? Намоз бихон. Гап нест ака. Салом акаи Нурулло. Ма офиси ма мегӯям намозам мехонам охо, бо чӣ якани? Бихон 60 нафар Украина тамошо дорем брат. Гап нест. Ҳамин баъдои ман иншоалло намозхоне ба ҳам мехонам. Нуруллоҷон, илтимос суруди барӯзаву бенамоз эмон матала бихон. Таҷики танцевал надо слушать это. Акаҷон, ай қадами қурбон, ай қадами қурбон медонӣ ягон байт? Не, намедонам. Э ака, байди сари чашма боғи булбул бихон ака. Ҳозир ака Алишер мехонем, ку баъд мегӯяд ки барои одамои худшон мехонад. Ку мо ака Алишерам ниёли ай пеш надиҳем, ҳаминҷа ключ додагиема. Салом барои бачаҳои Данғара бигӣ. Барое ки ака Алишер мо кай эфир дабдурем, ака Алишер ҳамунҷо ҳаста. Салом барои бачаҳои Данғара бигӣ. Гап нест. Барои модар чанд қадар бихонӣ кам аст. Барои бачаи Данғара ман дар пешон дар бозор мерам мехонам барои бачаи Данғара. Як аз дига ай Ваҳдат нависондаеса, мо бачаҳои Ваҳдатем, якта барои мо бихона. Ака табелак набунен ай Украина 60 нафар. Не ака, ба хотири акаҳо хоҳиш кесам. Гап нест ака Алишер. Ози як ози ку чӣ байда бисёртар менависонанд, ҳам байда бихона, баъд бо барои худат мехона. Як аз дига ҳаминҷа нависон, мега ягон байда аз Зафар Аюбӣ медонӣ? Намедонам. Саломат бошӣ бародар Нурулло. Ай Рустами Қосим як суруди дуториша бихон бачаҳои Кулобу Восе. Медонӣ ӯро? Аз суруд Рустами ки? Қосим. Рустами Қосим. Медонӣ? Хуб бигӣ. Ҳар садо дар бадан шавад рости барад, сад нолаву фарёд барорад модарам. Тобути маро сари баландӣ монедаӣ, шояд ки расад бӯи ватан дар баданам, шояд ки расад бӯи ватан дар баданам. Ой иқоми лабӣ о ба шамол овардай, ой румочаи гул дузира ёр овардай, ой ёро андае ба сад хаёл овардай, ой мо қариб будем ости хаёл овардай, ой мо қариб будем ости хаёл овардай. Ҳаминҷа мегӯем ки барои Екатеринбург бихон, барои Ваҳдат бихон, барои ана ягон ҷои дига мегӯем ку ҳами акаи Нурулло як бай дора, ам барои чиай, баъд номи ҳар ҷора мегирад. Ина шумо ягон ҳофиза бигем бихона, на як кас инҷа нависондае ки байди Рустамчара бихона, ана бо як кас дига нависонда чабар чӣ Ака зоғи сиёҳ хабари мара ба оча бар бихон. Ҷеки Чан нависонда. Мошолло, гап нест, ака, раҳмат. Гап нест, акай Расул. Мешава, Алишер ака, килоакӣ мемонем. Гап нест, акай Одинабобо, гап нест. Ана шумо биген, ягон одам не, ягон ҳофиза биген, ҳофизора биген, амура байдошона бихона. Э, зинда бошӣ, акай Нурло. Гап нест, акай Сафаралӣ. Айодина Ҳошим, ака, Айодина Ҳошим ҳастай? Ку якта бигӣ. Ки оҳ барояд зи кӯи мо, гирад ғубори хоки лаҳад гирди рӯи мо. Аз муҳлати мурдани мо чу се рӯз бигзаради, дар ҳеҷ кӯе кас накунад ҷустуҷӯи мо. Дар ҳеҷ кӯе кас накунад ҷустуҷӯи мо. Ай, субҳи дамид, рӯз шуд, ёро ба сӯи хона рафт. Э, кур шаве мурғи сар, ёр ба чӣ баҳона рафт? Э, кур шаве мурғи сар, ёр ба чӣ баҳона рафтӣ? Занҷири сари зулфи ту маҷнунам кард, нодидани рӯи ту ҷигархунам кард. Ногаҳ назарам фитод бар холи лабат, холи лаби ту зи шаҳр берунам кард. Э, субҳи дамиду рӯз шуд, ёро ба сӯи хона рафт. Э, кур шаве мурғи сар, ёр ба чӣ баҳона рафт? Э, кур шаве мурғи сар, ёр ба чӣ баҳона рафтӣ? Э, гап нест, ака. Э, ҷон, зинда бошӣ. Гап нестай, акай Нурулло. Баъди човандоза ба номи мада чочак бихон, чочак бихон, илтимос. Респект ай ғарибачои Восеҷон, кӯчаи Вализода. Гап нестай. Овоз хаста набошад, ака. Гап нестай, Абдураҳмон Ҳайдаров. Салом алейк, акай Нурулло. Якта ай Маҳмадуллоча. Ака, ҷамъаи Рафӣ чӣ шид охӣ? Барои момандиён бихон, хисрош хафа мешаванд. Ба ёд биёр, Сергей Пасад, чорум этаж, обшишид. Ака, чӣ мешид, як тиловат мекардӣ, хуб мешид рӯзи ҷумъада. Суруди берӯзаву бенамоз имон маталаб, амира бихон, зури бада. Ина амира ина мехона суруди бенамозу беимон маталаб. Касоне ки нав даромадагиан, лайкора монанд. Берӯзаву бенамоз ту имон наталаб, бехар закот бишти ризвон наталаб. О, хоҳӣ ки пули сирота осон гузарӣ, о озори дили ҳеҷ мусулмон наталаб. Ки пули сирота осон гузарӣ, эй озори дили ҳеҷ мусулмон наталаб. Ганҷина дар ин олами вайрона намоз аст, тавҳид бодаву паймона намоз аст. Бесаҷда ба даргоҳи Худо роҳ натавон ёфт. Эгар Каъба равонӣ дарё хона намоз аст. Э бесаҷда ба даргоҳи Худо роҳ натавон ёфт. Эгар Каъба равонӣ дарё хона намоз аст. Ай Муҳаммад, мо бачаҳои кӯчаи Жилмастӣ Восеҷон дар ғарибӣ ҳамун Нуруллоро гӯ ғазали занбур газид хона. Аста ғазали занбур газид. Ягон ғазали хеле чира бинависонад Занбури номша? дурушти бемурувватро ки ман мегӯям. Салом алейкум. Занбури Сози дурусти хуби брат. Гап бемурувватро нестай. Салмон де. Салмон де даромад на бачат. Э ака, якта ака Шариф ҷура бигир. Беҳрӯз Юсуфов магаҷон камтар дам бите акара. Як камтарак дам бигира ака, на камтар навозиштон мекунад, навозиш ка ака. Добрый парень, якта ғарибӣ бихон ака. Ягон суруд барои бача бихон. Бале. Салом, салом. Ғазали мор мурд аста, мор мурд. Ғазали мор мор мурдро бихон. Намедона ин ғазала. Боши зинда саломат хоҳам. Бача да салом алейк гӯ. Салом алейкум бачам, сози тенҷӣ? Саломатӣ хуба бачаҷон? Худо Муҳаммад, нигаҳбонат мо бачам. бачаҳои Жилмастӣ салом алейкум, ман бачаҳои Жилмастӣ. Барои бачаҳои Ховалин раҳмат. Саломатит хуба охӣ? Нависондаистам Муҳаммад дар даруни бозор дар пеши Ай Худо акаи нигаҳбонат Шариф боша бачам. псих як суруд хонда. Омин, Аллоҳу акбар. Кадом суруд дар куб нависонаш Беҳрӯз Юсуф Юсупов? Куб нависиш Беҳрӯзон? Шумо чӣ хел ҳама каса? Ҳамаи мо созем. Давлаталӣ ном дошт. Ҳамаи мо созем Давлаталӣ. Шумо чӣ хел нависондаи ҳама каса? Созем бачам, нағзем. Якта горилла бизан энергия метиҳад. Хонаи харидишон дар тӯй буду, хай бо ин Муҳаммад омад. Дигар бо ин бародар арай дароз омад, гуфтем хай Якта ғарибӣ бихон барои бачаҳои кӯи беш. Ҳозирам. бо малол нашава, хонаи харидишон дар тӯй давдем. Худо соз Хонаи бошад. Нуруллои Дар ҳақмон ҷамоата. дуогӯ бошем. Дар ҳақмон дуогӯ бошед нависон. Худованд нигаҳбонтон боша ҳамата Парвардигор. Ман пеши Худованди мутаол дуо мекунам, даст мебардорам ки Худо беиқболтон накунад. Касе ки душман, касе ки дӯстай, Худо ҳеҷ комша беиқбол накунад. Ҳамата дар шаҳри муҳоҷир, дар шаҳри ғарибин Худованд беиқболта накунад, ҳамата барори кор, тани саат иқболу обрӯта, саломатитонро нигаҳ дора, ай касалои бад нигаҳтон бидора. Парвардигори 18 олам чӣ мурод мақсад дошта бошен, ба муроду мақсадатон бирасен. Мо ҳам 57-60 рафтем, ҳаматон бо ай 57 бо 2 баробари 57 умр бинед. Омин. Аллоҳу акбар. Омин. Ва алайкум салом. Салом. Абдукарим салом барои бачаҳои Даштиҷум. Раҳмати Аллоҳ ба шумо амака. Гап нест ака Алишер. Ҷамъаи Рафиъ Човандоз. Чой хӯрдӣ бародар? Не, раҳмат ака. Омин, раҳмати калон. Раҳмат. Ассалому алайкум. Илтимос дофи дига дар хона мешава. Чимон эфирмон рости гап мегум ку мо айвосе хестаем омадаем ба ами Муминаода бо дар як қишлоқ шаи хонаи акай Нурулло вообще антенна нест и тарафода бародаро. Бахшиш ки мо дар даруни мошин ами эфиромона гузарондестем. Аму туйда ҳофиз ҳамиқа мухлис надорас. Чӣ? Аму туйда ҳофиз ҳамиқа мухлис надора. Созай нависондай бача. Искандари Човандоз қабулай ака ҳама садай. Не ҷа ака Алишери аду кас нависон ки ягон ҷои дига хона дабрем бишинен, барои ҳамқа нависондум. Раҳмат миннатдор мака лайка да халтаи чака овардам ош чава. Гап нест ай беха кулоб. Раҷабчаи Желмасира як дуо те саломатиш соз шава. Ку барои акай Раҷаб як дуо бите, мега саломатиш. Раҷаб Алиҷон, Парвардигор шифои комил бита. Худоё Худованд чӣ муроду мақсад дошта ба муроду мақсад бита. Худованд ҳамин дасти дуо мебардорем пеши Парвардигори 18 олам шифодиҳанда ки Парвардигор шифои комил бита, Худо шифо бита, Парвардигор бо ба по бихезим. Худо Парвардигор чӣ муроду мақсад дошта ба муроду мақсад бирасем. Бо яке гуфта гапо ки ку ба ку намераса, одам ба одам мераса. Бо бугӯй ки ака иншоалло ки дуои шумо қабул гашт пеш Парвардигор. Худованди мутаол дуои шуморо қабул кард, маро шифо дод. Парвардигор шифо дода беиқболот накунад. Худоё Худовандон шифои комил бита, ба по бихезонате, ҳамаи дарду ғама гум кунаву Парвардигор беиқболот накунад. Омин ва раббил оламин. Аллоҳу акбар. Омин. Гап нест ака Алишер барои бачаҳои Даштиҷум. Саломат бошед. Гап нест барои бачаҳои Даштиҷум. Салом, салом. Омин. Гап нест. Чӣ ғазал мегӯен? Ай кадом ҳофизо мегӯен ки ғазалошона бихона, бинависонем бародаро. Якта ака Шариф ҷура бигир. Ту навистагиҳои моро намехонӣ. Якта ака Шариф ҷура. Ҳамедонам бахт. Ака Шариф ҷураро ина намедонад. Охир брат ӯ шашмақома охир намешавад. Сари чашма чӣ шид? Гургон 0101 Раҷабов. Ягон байди ким ами ягон байди дигара бигӣ. Муҳаммад Ғазали Одина Ҳошима медонад? Ғазали Одина Ҳошим. Ҳозир гуфтакаш Беҳрӯзҷон. Барои бачаҳои ёл як суруд бихон. Ҳозир ку ма ами чира ҳозир номи чӣ буд? Гургон 0101 ку бихон суруди қасама як бихон. Гургон 0101 хиташ дорум ку бинависон. Ака Бадахшон бигӣ. Аз Дастмуроди Алӣ бигӣ. Дастмуроди Алӣ, Дустмурод. Достмурод. Дустмурод, як дост навишта. Ӯ ҳамин навишта насараро пирапухта мекунад. Як ба ҷои ду о менависӣ, ба ҷои тр менависӣ. Ғарибача салом ака лайк салом алейк бигӣ лайка шери нар як ключ те. Ҳамин вақте ки бисёр нависондан гирифтем, ключ худаш ҷош дар ключтон метан. Аз Дустмурод Алӣ бигӣ суруди Содиқ хола бидона бига. Суруди модарҷон. Ай Дустмурод Алӣ медонӣ ягон суруд? Гуфтамш ку бигӣ амура. Боши салом алейкум. Иҷони конкурс не конкурс нест бародар. Чӣ гапай? Иҷа намиҷа қатъи акай Нурлои мухлисош кадом байдира мега, он байда мехонам. Агар ти ман дӯст медорам. Агар чархам биозорад, туро ман дӯст медорам. Ту яктои мани гул, тасаллои мани гул. Агар ҷонам рамақ дорад, туро ман дӯст медорам. Агар ҷонам рамақ дорад, туро ман дӯст медорам. Агар арзу ниёзи ман, ҳама сӯзу гудози ман. Агар арзу ниёзи ман, ҳама сӯзу гудози ман. Ба гӯши ту намефорад, туро ман дӯст медорам. Ба гӯши ту намефорад, туро ман дӯст медорам. Гап нест, Беҳрӯз Юсупов. Гап нест, Беҳрӯзҷон, на кулучу додум. Ака, байди закотта бихон. Аста барои закот. Ҳозир гуфтамаш ку, безо бенамози имонат. Шери нари Ютуб. Гап нест, ака Нисоҷонгулака дар давомаш бихон, тенҷ мешава. Медони Нисоҷонгулака, медони ака? Нисоҷон галаки ман, галаки ман, вой Нисоҷон. Гули сурху сафед ман, галаки ман, Нисо вой галаки ман. Нисоҷон галаки ман, гулаки ман, вой Нисоҷон. Гули сурху сафед ман, галаки ман, Нисо вой галаки ман. Агар ёр медавид, ман медавидам, вой Нисоҷон. Агар ёр менишаст, ман мерасидам, Нисо вой гилаки ман. Дута холи сиёҳ пушти лабаш буд, вой Нисоҷон. Агар ӯ мефурӯхт, ман мехаридам, Нисо вой гилаки ман. Нисоҷон галаки ман, галаки ман, вой Нисоҷон. Гули сурху сафед ман, гулаки ман, Нисо вой гилаки ман. Гургон 0101. Э ако, биёй монен, гапҳои мо бефоида. Бинависон охи. Ҳамунҷа яка Нурулло хонда сабад гуфтӣ, ки дар чи мо, дар студияи мо биёен эфир кунен. Гап нест, раҳмати калон. Чӣ байда бихонам? Гургон 0101 бинависон ку ҳами худат ман ҳами ответи хиташ дадорум. Раҳмат. Ай тухми хома бисёр биза, овозат хаста набоша. Гап нест, ай Ҷеки Чан. Саломат боша. Рост мегӯям. Як ғарибӣ бихон илтимос. Гап нест. Раҳмат. Бошӣ. Акай Муҳаммадӣ илтимос. Салом алейк. Ва алейкум ассалом азам. Ба хотири суруди сарчашма биги лайка. Суруди ай кӯҳи баланд мефурӯям модарм биги. Ҳозир ман ҳами ина байда сар мекунам, баъд Гургон 0101 менависон. Аку бинависон барои бачаҳои Восе Сити. Чӣ гап шидак? Тенҷа акай Алишер? Гургон 0101 хиташ дадорем. Мо бачаҳои чадор беоча шидем. Байди барои беномусо бихон ака. Байди сари чашма чӣ шидак ака? Барои Ҷурабек якта ғарибӣ бихон. Ҷеки Чан зоға бихон ака. Зоғи чӣ? Зоға. Эй зоғи сиёҳ ки меравӣ гушод кард. Хабари маро рафтӣ ба очаҷоном бар. Суруди тармахам бид айдара чор ҷавонам мебарам. Ака Шариф ҷура бигир мурдем ай нависан. Ака Шариф ҷура намедона. Баъду шашмақом аёқ намедонам ура вақт. Ягон тай дига бинависон Гургон 0101 мухтаҷ дорем. Ягон байди дигара бинависон ки бихона барои ҳами худат. Мухлиси Нуруллоҷоном. Суруди кӯҳи баланд мефурӯям модарам. Бози мо ҳами Гургон 0101 чӣ кунем ки бисёри бад нависон. Ягон гуфтагӣ ҳамура нахонда акай Нурулло. Красноярск краи гуфтаном беҳуда бозорда пеши гӯшт фурӯшонда хондӣ. Гап нест ака, Арсенча бихон. Амак Арсенча ӯ туё намехонам хи Арсенча. Ака якта барои модару хунол насиб боша акай Арсенам файрод мекунем да чӣ монда ҳами эфирмон. Ака якта барои модар бихон ай восе. Туё намехонам. Гургон 0101 хиташ дадорем. Пацанаю. Ай Усмони Айдар бихон ака. Ози акай Алишер нами Гургон 0101 бинависона ки бисёри бад нависон баъд хафа нашава бояд. Ягон байт дар бораи падар бихон. Барои модар бихон. Окей, гап нест акай Алишер. Дастгириҳои шумо бародаро пешравии мо. Ҳами шумо чанд қад дастгирӣ кардем, ҳамон қад пешравӣ мешавад. Э боши акай Нурулло Аҳмад Зоҳир бихон. Гап нест ҳози мехонам. Салом бошена макаса. Дар хоки пот садқа Нуруллоҷон суруди ай кӯҳи баланд. Сад бор навиштам. Хокои пои шуморам садқа бародаро зинда бошен. Бите а бача бинависон добрый парень бинависон. Хуршед ака як байт ба баром бачаҳои Помир бихон. Байди Камолиш Ваҳдатира бихон. Муҳаммадҷон акай Носирҷон як фалак гира. Рости гап акай Носира намедона байдоша. Баъд акай Носирам ни ба фикрам ки намешноса. Ҳоли ягон рӯз акай Носир омад хона баъд як чи эфирш кунем. Ғарибӣ бихон акаҷон. Байди Камоли як реп бихон. Реп намедона охи. Реп бихон. Реп намедона. Ака ту муллоӣ ё ҳофиз нафаҳмидем. Охи Гургон 0101 бинависон ягон байди дигара бинависон. Ай Одина Ошима мегӯй ки намедона ура. Як байди ягнобӣ бихон акаҷон. Ака суруди мо дар ватани Путин гадоем бугӯ бихон. Ака Нурулло ягон байди нағз барои бачаҳои балҷувон бихон. Не ки барои бачаҳои Помир намехондай. Барои бачаҳои Помир акай Хуршед ягон байди дигара бигени хе барои бачаҳои Помир, барои Помир бихон, барои уш бихон. Хеле намедоно охи. Салом, салом, бародар, зинда бошӣ. Якта ба номи модари ман дар ғарибиём илтимос. Якта барои номардо бихон, бародари аҳли ислом, зинда бошед. Ай кӯҳи баланд, ай кӯ гуфт дар хоки под садқа. Амура бихон ки Гургон 0101 ҷавоб надод, нанавис. Ай кӯҳи баланд мефароям модаре, хонада ба ноз медароям модар. Э дӯсто мегане хола ба ҷои модар. Дӯсто мегане хола ба ҷои модаре, фандам накунед сӯзиши модар дигар. Эй модар дигар аст, сӯзиши модар дигар аст, дар меҳру муҳаббати модар дигар аст. Модар бимирад, падар пияндар гардад, рӯзи сияи фарзанд сиятар гардад. Эй рӯзи сияи фарзанд сиятар гардад. Ай одамам дар зиндагонӣ гавҳари ноёбад, гавҳари одам ба одам донишу одоб аст. Одами бедард кай донад азоби дарду ман, одами бедард кай донад азоби дарду ман. Ҳоли беморро касе донад ки худ нотоб аст. Ҳоли беморро касе донад ки худ нотоб аст. Ай ҳоли беморро касе донад худ нотоб аст ёрӣ. Баха 55. Салом алейкум, бародар, гап неста, гап неста ка. Салом, гап неста ка, ҳазор раҳмат, гап неста ҷоник. Муъминобод ба пеш, гап неста акай Нурулло, гап надорум ба худо. Гургон 0101 мо худта ждат кардесем ки худат ягон байдира бугӯй ки ҳами акай Нурулло бидона. Ака шумо нафаҳмиден, ҳазор бор гуфтам ғарибӣ бихон, сарум вайрон шид. Гап нест. Баъд ҳаминҷа бародарое нависондестанд ки ака мара кулуҷ бите, ака мара кулуҷ бите, ака мара кулуҷ бите. Ма пага насиб боша видеои акай Нуруллоро мепартом дар канал. Ман медром нигоҳ мекунам, кадоме ки комментария менависона, лайк мемона, ман медром комментариёшона мехонам, ай номи ки, ай номи ки. Баъд вақте ки эфир мебром рӯзи дигаш, як се рӯз пас эфир ки бромам, баъд ҳамунҷа менависонанд, ман мебинам ку ҳамун бародароро насиб боша ключ метам ҳамаша. Ҳамун бародарое ки бисёр мара дастгирӣ мекунанд, ҳамаша ключ метам. Акай Нурулло, як байди човандоз барои ҳамаи рафӣ барои ҷамъахони шинго бихон. Бо шинго шин. Ассалому алайкум, бародар ҷон. Ҳозир ман за рулём дар Москва шуморо тамошо кардестам, ба хотири ака шумо да подписаться кардам. Сарбаланд бош, шери нар. Гап нестай, ҷонам фидоя. Худо нигаҳбонат боша, бародар. Ҳамин Москва да дар ака хай як дар ғарибӣ Худо нигаҳбон боша ҳама вақт. Рафт. Афзалшо Шодира медонӣ, ҷавонӣ рафт. Бигӣ ки Гургон 0101 Афзалшо Шодӣ ҷавонӣ рафт мега ку я байди ҷавонӣ рафт. Намешавад. Хай якта бигӣ ки ҳамун Гургон 0101 уш Афзал кира гуфтӣ? Афзалшо Шодӣ. Афзалшо Шодӣ ай ҷавонӣ рафт. Ана уша баъди комира гу гуфтӣ ман аю намедонам. Кира бигӣ бихон барои Гургон 0101. Намедонам иро. Добрый парень, акай Нуруллора ранги гул мекунем, ака. Гап нест, ака. Ключи мошин метӣ. Гап нест, ака, ключи мошин метам. Гургон 0101. Ягон байди ай ай кадом ҳофизо медонӣ? Бугу ҳаминҷа. Ҳамун кира медонам, Афзалшо Шодӣ дига байча. Бугу ина Афзалшо Шодӣ дига байча мега. Аз ин ҷаҳони бебақо хоҳӣ нахоҳӣ меравем, аз байни хешу ақрабо хоҳӣ нахоҳӣ меравем. Суде надорад симу завар, аз роҳи шайтон кун ҳазар. Шоҳзода бошӣ ҳам агар хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ. Шоҳзода бошӣ ҳам агар хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ. Мағрур набошад давлатат, суде надорад савлатат. Рӯзе ки ояд навбатат, хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ. О рӯзе ки ояд навбатат, хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ. Ҳамин шумо бародаро ҳаминҷа ҳафтесен ки Гургон дам бигӣ. Ҳаминҷа ҳафтесен ки қадами Қурбонак, Арсенчарак эфирда барои бисёр гуфтесан. Ҳамин шумо моро дастгирӣ кунед, шумо кадомира биген, мо эфир мекунем. Кадомира. Мада ключи мошин дар кор нест, мада саломатӣ акай Нурулло дар кор. Гап нест, ай добрый парень, гап нест, ай брат. Ай ма гуфтесам ку, аммо ма айнами пага насиб боша, ма ҳамаи комментариёро мехонам. Кадоме ки комментария менависона, баъд вақте ки ма эфир мебром меброя, менависона, ма амура ключ метам ки нахеранги гӯё ки аму одами моай, қатъи моай, короче. Не даф кун қадами Қурбон. Гап нест, акай Алишер Гургон. Мада ключи мошин. Бинависонем бародаро, 66 нафар. Э ҷеки чанд хеле дам бигирам. Гап нест, Гургон 0101 ором бошед. Ҳама каса. Нурафшон салом созӣ ака. Шугр раҳмат акай Нурафшон. Акай, апай, чизе боша набоша бародарай. Навозишон кард. Салом. Бор кардам сани навозиш кардам, навозиш. Салом. Ака раҳмат, гап нест. Салом бародар. Ва алайкум ассалом. Муҳаммад. Хоб надорем, брат. Не, охирам хоб надорем вообще. Ака ака барои модарон дар пеши Эй, шавои дуро дар хобам сер мекунӣ. Дар пеши гӯшхӯшо хондагӣ ку байди модар. Театри бозори кунадаю таста ака. Ба о, ана бура мегам. Барои модар? Нуруллоҷон хоксору дама, ман мухлиси шеъри нави Нуруллоҷонам. Гап нест, ака Зафар. Ҳайфи очаи ширини ҷомадӯзме, санак карда хок монди очади сӯзуме. Барои шаи духти тоқи гулдӯзие, аз дунё бирафти макнун месӯзуме. Оча рафти ай баром, ғами дунё дар сарам, ва барои ту очаҷон сӯхта ҷону ҷигарми. Гирёну нола буром ба сари кӯчае, ҳар очаира гузара мегум очае. Ҳарга ки талаб дорем зида гоҳад худо, мардумои оча дора наки беочае. Оча рафти ай баром, ғами дунё дар сарам, ва барои ту очаҷон сӯхта ҷону ҷигарам. Барои ту очаҷон сӯхта ҷону ҷигарам. Ай гирёну нола буром ба сари кӯчае, ҳар очаира гузара мегум очае. Ҳарга ки талаб дорем зида гоҳад худо, мардумои оча дора накун беочае. Ку модарам нест, нест модарам нест, ку модарам ҷон модарам, ку модарам нест, ку модарам ҷон модарам, ку модарам нест. Гап нест, офарин акай Нурулло, гап нест, оча, оча, оча. Гап нест, акай Ашир, ака раҳмат. Гап нест, акай Бодур. Қалим меомад? Бас нест. Дима Димитров. Оз хаста нашав, зинда бошӣ ака. Акаҷон, ман як фарзанди Файзобод, як байди падар бихон, илтимос ака. Ӯзбекистон ака, ку як реп бугӯ. Баранда экран дахта бинем наметовӣ. Ҳамин ҷае мако ҳама каса салом алайкум. Ман баранда нестам ака. Ака Нурулло як байди модар бихон, илтимос, ай номи Шарофиддини Файзободӣ, илтимос. Акада овозаш да гап нест, як Ҷаннатулло Абдуллоев, илтимос, лубиёи шеърша бихон, як закази моро бихон, ё аз Шоҳин Абдуллоев бигӣ. Медонӣ? Ки медонам? Ай Ҷаннатулло? Як та бигӣ ака. Гургон 0101 ҷавонӣ рафт, ай Афзалшо Шодира намедона, илтимос ака. Ягон ина Афзалшо Шодира оз як чахон ку бе дутор овоз зинда. Аз рафтани ту оча бемор шидам, хурду ғами беочагӣ афгор шидам. Ма писараки ба ноз парвардаи ту, ма писараки ба ноз парвардаи ту, имрӯз ба дӯши падарам бор шидам. Имрӯз ба дӯши падарам бор шидам. Сафар мардона бош, дар биёбон мисли шеру дар сафар мардона бош. Шеваи мардӣ надорӣ мисли зан дар хона бош. Ҷавоне ки надорад илму дониш, ҷавонӣ бар чунин мардон ҳайф аст. Ҷавонӣ бар чунин мардон ҳайф аст. Ча куҷое ки бигӯӣ бачаҷон, эмада баракат бишинам бигум ҷон очаҷон. Ин лаҳзара ман ба нархи дунё надиҳам, ин лаҳза ғанимат будаи очаи ҷон, ҷон очаҷон. Ин лаҳзара ман ба нархи дунё надиҳам, ой ин лаҳза ғанимат будаи очаи ҷон, эй очаи ҷон. Дар олами ҳастӣ ману ту як нафасем, э дар панҷаи ҳалок монанди хасем. Гар дасти фитодае нагирем ай дӯст, бадгӯй дар зиндагонӣ мо чӣ касем. Бадгӯй мо дар зиндагонӣ чӣ касем. Ёраи шаба хайре модари ҷон, шаба хайр, шаба хайре ёру дӯстон, шаба хайр, шаба хайри муҳоҷирон, шаба хайр, шаба хайри бародарон, шаба хайр. Боз як рӯзи ғаму шодӣ гузашт, дар талоши қисмати номусу ном. Боз як хуршед моро тарки гуфт, боз як хуршед моро тарки гуфт. Шаба хайр эй бародарон, шаба хайр. Худовандон омадтон нигаҳбон бошам. Аллоҳу акбар. Бародарам гапи мара фаромӯш накунед. 60 нафарен набо мегум. Вақте ки шумо бихоҳед ки ҳар рӯз қатъи акай Нурулло мо эфир кунем, аммо видеоро мепартоем, илтимос аму лайкҳоро дареғ надорен, бимонед лайкҳоро, ам видео паҳн шава. Паҳн шава, иншоалло мо коре мекунем ки ҳар рӯз қатъи акай Нурулло эфир кунем. Ҳамтари бародаро, ҳаматонда панотон ба Худо. Ам видеои моро дастгирӣ кунен, лайк монен, комментария да бинависонен. Мо эфирда ҳамо одамое, ки дар комментария менависонанд, моро дастгирӣ мекунанд, мо ҳамода ключ метем. Панотон ба Худо, бародаро. Худо нигаҳбонтон.